Хидмат муборак, эй бачам. Ҳай дер хабар мегирида. Хай, ака, чӣ хел кинем, бобиҷон? Кор охи мо кор мекунем. Ирӯз як соат агар бекор монӣ, хай нигоҳ ки чӣ хеле меши охи. Рост мегӣ, рост мегӣ. Неки ака, амрӯз камтар бекор шим. Усуфед гуфт, ки як бор бира, ҳамин ҷуримара хабар биги биё. Ҳамин боби мергин як хабар биги биё, гуфт, ки чӣ ҳол дора. Ҳамин хитм мебинум, камита. Ҳамун солҳои ҷонӣ падарут пеши назар меояд. Раҳмат, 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 бобиҷон. Фарзандо чӣ хеле, фарзандо чӣ коро шидаанд? Мо дига ҳамин надидем, дига ягон шонро чигар. Рост, рост, бачаҳо ҳамаш коригар. Коригаран, а? Коригар бача. Хай, се бача ки, хай, худо умршон тия. Сета, на? Сета, ҳар сешам инам ту хушрӯ кор бор карда гаштиян. Мана бачаи калоним хонд, маълумоти олӣ гирифт. Ҳоли дар ҳамин мактабмон муаллимай. Ҳамин мактаби хито, ин ҳамин мактабда? Ҳамин мактабда муаллима, ҳаминҷо дарс метия, шогирдои хуб дора, муаллими беҳад ба обрӯай. А бача, ана бачааки дуюмонам хонд. Хондага? Маълумоти олӣ гирифт, дар ҳамин маркази ноҳиямон духтур кор мекунад. Духтур? Духтур кор мекунад. Дар ҳамин маркази ноҳия хо? Нағз, нағз. Ай дастуш садҳо одамо шифо меёванд. Нағз, нағз, нағз. Али бачи майдакимон боша. Ҳа, бачи майдакӣ. Али бачи майдакимон, бачаам. Ҳа, ҳа. Дуз буд, дуз монд. Ҳамин бачи кинҷигит, ҳа? Ҳа, бача. Охи, мусуфед, ду бачи калон тарбия карда то нисти, ҳамин майдакиро тарбия кардан дар кор буд, ҳаминро насиҳат кардан дар кор буд, ки роҳи дуруст барава. Нахо дуст шуви, о бояд ҳаминро насиҳат мекунӣ. Охи, ма насиҳат мекардам, насиҳат мекардуму охи не ки ҳамаи моро ҳамин хӯронду пӯшондесай.